ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Барномаи нав, хабарҳои нав пешкаши ҳаматон мекунем. Инак ба чорабини 28-мин солгарди истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон чандин муассисаҳо, чандин таълимгоҳҳо, чандин навгуниҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дида шуд. Чӣ хеле ки хитон диден ва ба муносибати 28-мин солгарди истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳама бештар барои мову шумо чизи лозима, ки дар ҳама ноҳияҳо дар шаҳр чизи даркорие, агрегати дуюми барқи оби Роғуна кушода кардак пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Инак мегзарем ба хабари навбатӣ. Ба имзо расидани фармони раиси шаҳр оид ба даъватшавандагон ба хизмати ҳарбӣ шахсони соли таваллудшон 1992 то 2001 сол. ва ин иҷоз ма якам тарак кӯтоҳ карда мехонам ҳамин фармони раиси шаҳра муҳтарам Рустами Эмомалӣ. ба мақсади иҷрои фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 сентябри соли 2019 қарори раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар бораи даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1992 ва 2001 ба хизмати ҳарбӣ ба имзо расид. Ба иттилои манбаъ, раиси шаҳр ба раёсати тандурустии шаҳри Душанбе супориш додааст, ки ба комиссияҳои даъват духтурони ботаҷриба ва дигар кормандони соҳаи тиб, ки малакаи амалии корӣ дар комиссарияро доранд, сафарбар карда шавад. Онҳоро ба воситаҳои зарурӣ ва ҳангоми зарурат бо мошинҳои ёрии таъҷилӣ таъмин намояд. Ва иҷада боз дар давомаш гуфтагия нашод аму кормандое ки дар раҳрӯ аблава мекунанд, мақсад синни соли шаҳрвандора аҳамият надода, новобаста ки вай синни солаш аллакай гузаштагия ҳамун вақте ки ӯ хизмат кунад, яъне ки таваллуди 88 мумкин ё 85 ҳамира нигоҳ накарда ай раҳрӯ аблава мекунанд. Дар ҳамин борарам муҳтарам раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ сухан кард, таъкид кард ки ҳамин хеле корора накунанд, мақсад ки аблава ай раҳрӯ накунанд таъкидшон кард. Инак хабари навбатӣ боз чандин ҳафта пеш ба шумо таъкид карда будем ки 28-мин солгарди истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистонда масҷиди калонтарин дар Осиёи Миёна дар шаҳри Душанбе кушода мешавад. Мутаассифона ки дар истиқлолият ҳамин кушода нашудак ва худованд розӣ бошад, моҳи октябрда бояд масҷид кушода шавад. Ва инак хабари навбатӣ, як хабари дигар. Як бонки исломӣ дар Тоҷикистон иҷозати корӣ гирифт. Яъне ки чӣ хеле ки мову шумо медонистем, ҳамамон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон соҳибкорбонк фаъолият мекард. ҳозир ҳамура номша иваз кардан ба Тавҳидбонк, яъне ки бонки исломӣ дар Тоҷикистон кушода шуд ва фаъолият карданаш ба имзо расид. Инак ҳамин буд хабарҳои имрӯзаи мо. Боз ягон хабари дигар шуд, сари вақт шуморо огоҳ мекунем ай хабарҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. Видеоро ҷамъбаст мекунем дар канали ма Юрист Тиҷей. Подписатсия кунед. Боз ягон савол боша метавонед дар комментария пешкаш мекунед. Худоҳофиз ҳама каса.